ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. шаби гузашта мухорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Игл FC 42 байни Александр Шлеменко ва Артур Гусейнов баргузор гардид. биёед мухорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. Это превышение лимита весовой категории. Начнем с предупреждения. И вот она, дуэль взглядов. Шторм против торнадо! Торнадо против шторма! хотиррасон мекунем ки Артур Гусейнов вазни даркориро карда натавонист ва 30% маблағи ӯро ба Шлеменко медиҳанд. ҳамчунин Артур ба ин муҳориба бо корди зард мебарояд. корди зард яъне -1 балл. турнири Игл FC имрӯз дар шаҳри Сочи баргузор мегардад ва аз соати 16:00 ба вақти Москва оғоз мегардад. ин турнирро метавонед дар телеканали Матч ТВ тамошо кунед. ҳамчунин силкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. силкаи телеграм дар якум комментария закрепид шуда. шаби гузашта дар турнири IMC Fight Night 105 се муҳорибаи унвонӣ баргузор гардид ва муҳорибаи асосии турнир ин реванши Магомед Исмаилов ва Владимир Минеев буд. бояд гуфт ки ҳар се муҳорибаҳои унвонӣ фавран ба анҷом расиданд. якум муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Муҳаммад Эминов ва довталаб Роман Селигадзе баргузор гардид ва аллакай дар якум раунд чемпион бо тариқи нафасгир кардани рақиб ғалаба ба даст овард. дуюм муҳорибаи унвонӣ бошад дар вазни ним вазнин байни чемпион аз Эрон Ҳасан Юсуфӣ ва довталаб аз Догистон Вагабов баргузор гардид. ин муҳориба дар сеюм раунд ба анҷом расид. Вагабов дар сеюм раунд Ҳасанро ба нокаут роҳӣ карда чемпиони нави IMC Fight Night дар вазни ним вазнин шуд. мо ба Ҳасан Юсуфӣ гуфтанем ки бародар дилмонда нашав, ҳамааш дар пеш аст ва туро ғалабаҳои калон интизоранд. муҳорибаи асосии турнир реванш дар вазни миёна байни чемпион Владимир Минеев ва довталаб Магомед Исмаилов шуд. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи онҳо ничия ба анҷом расида буд ва барои ҳамин ин муҳориба бояд ки беҳтарини онҳоро муайян кунад ва ҳамин гуна низ шуд. муҳориба дар сеюм раунд ба фоидаи Минеев ба анҷом расид. Владимир дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда дар иққу озмоӣ нуқта гузошт ва камарбанди худро бори дигар ҳифз кард. ҳозир бошад дӯстон, биёед реаксияи Хабиб Нурмагомедовро тамошо мекунем.